ман дар оилаи варзишгарон ба дунё омадам. Падари ман худ варзишгар аст. чизе ки дар ёд дорам аз тифлӣ ин варзиш аст. падарам маро бо варзиш машғул менамуд. саҳарҳо хеста ба худ мегуфтам: ба варзиш дер кардам, маро падарам ҷанг мекунад. саҳар варзиш, баъдан дарс ва боз баъди дарс ба варзиш машғул будам. мехостам дӯст ёбам, на дар мактаб, на дар футбол, на дар он ҷое ки обозӣ мекардам наёфтам. ман беҳтарин набудам. хатогиҳои худро ҳам доштам ва то ҳол вуҷуд доранд. падарам тавонист ислоҳам кунад. беҷазо намемонд. 2004 сол дар ёдам ҳаст, ки мусобиқа дар Доғистон буд. бисёриҳо тайёр шуданд. бисёриҳо мағлуб ва бисёриҳо ғолиб омаданд. зиқиву хурсандӣ бисёр буд. ман ҳам хостам инро ҳис кунам. ман дар тифлӣ фикр мекардам ва мехостам номдор шавам. аммо ин танҳо орзуи ман буду халос. то ҳол бовар надорам, ки ман бо ин қуллаҳои баланд баромада истодам. ин ҳама мушкил аст. бисёр пастиву баландӣ дорад. бисёр шикастагиҳоямро табобат кардам. хело мушкилӣ буд. хостам дигар варзишамро давом надиҳам, лек падарам гуфт: сабр кун писарам, ҳамааш мешавад. хоҳӣ ки ғолиб биёӣ, камтар сабр бикун. дар ҷоят нашин, ҳаракат бикун. оила барои ман дар ҷои аввал меистад. ман агар хоҳам метавонам дар амрико, аврупо зиндагӣ кунам, лек дар ин деҳаи хурд оилаи ман, бародару дӯстони ман мебошанд. намехоҳам инҳоро тарк карда ба ҷои дур равам. деҳаи мо чаҳорчӯбаи худро дорад. агар дар дигар ҷойҳо одамо баҳри пул кор кунанд, дар ин ҷо баҳри зиндагӣ ин корро мекунанд, ки зинда монанд. дар ин теппа хонаҳо, дар теппаи дигар боғҳо мебошанд. мо аз субҳи содиқ баробари офтоб мебароем, ба боғ ҳаракат мекунем. дар ин ҷо ту қадри вақти худро медонӣ. фарқ надорад ту дар куҷо ҳастӣ. фаромӯш накун, ки ту худ кӣ ҳастӣ. коре кун, ки аз пушти ту оилаат, хонаат сарашро хам накунад. нияти ман мехоҳам варзиши худро давом дода ҷои авваламро аз даст надиҳам ва таърихи худро барорам. хоҳӣ ки мағлуб нашавӣ, дар ҷоят нашин ва хез ҳаракат бикун. Ребята, если хотите приобрести смартфон, скачайте приложение Muslim Market. Можно в айфоне, можно в андроиде. А также по этому номеру можете заказать. Доставка по всей России.